Ассалому алайкум, ёру дӯстон муҳтарам, ҳаводораи канал. Баҳри шумо такси Мастчоҳ Душанбе аз минтақаи якум аст. Такси Тойота Ипсум, нархи роҳкиро 180 сомон аз худи участка. Дӯсто, касоне ки мехоҳед ба самти Душанбе сафар кунед, метавонед бо анамин хел мошини комфортный, яъне ки воқеан дохилаш комфорт аст. Дӯсто, метавонед ба самти Душанбе сафар кунед. Илем касоне ки ба ин мошин мераванд, сафарҳошон ба хайр бошад, ба хайру шодӣ. Воқеан мошин ҳам дар масъалаи тозагиаш хуб аст ва ҳам инчунин комфорт аст. Дар ҳамин воқеан нигоҳ кунед, чӣ хеле зебост, комфорт, кондитсионер, ҳама тамоми намуд чиҳо ҳаст. Дӯстони азизи мо, метавонед занг занеду ва таксиро заказ кунед ба самти Россия. Дӯсто, рақамҳои телефонашро ман дар зери навор мегузорам, ҳатман занг мезанед, дӯсто, сафар мекунед. Дӯстони азизи мо, ин аст ҳамин мошини ба самти Душанбе мерафтагӣ. Боқӣ сарбаланду хонобод бошед, дӯстони азизи мо. Ҳатман тавсия диҳед ба ёру дӯстонтон чунин мошинро, дӯстони азиз, касоне ки мехоҳанд ба самти Душанбе раванд.